دیروز بگاهی شهر کولاب ولایت ختلان حادثه فاجعه‌بار صدمه نقلیاتی رخ داد. автомашинаи боркаш бар асари нуқси техникӣ ба воситаҳои нақлиёти сабукрав ва ду манзили истиқоматӣ бархӯрд ки дар натиҷаи ин ҳодиса 10 нафар ҷони худро аз даст дода, чандин нафари дигар захм бардоштанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хонаводаҳои ҳалокшудагон изҳори ҳамдардии амиқ ва ба захмиён шифои оҷил орзу намуданд. роҳбари давлат ҳамчунин ба сохтору мақомоти дахлдор супориш доданд ки ба хонаводаҳои ҳалокшудагон кӯмаки моддӣ расонида барои табобати захмбардоштагон ва барқарор намудани хонаҳои зарардида тадбирҳои фаврӣ андешанд.